ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. айни замон дар поёни корвон қарор дорем. Аз ин тараф худи бозори корвон ва аз ин тараф бошад дарвозаи шаҳр пости Чимтепа. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар раҳи Графзавод ҷойгир аст. Дӯстони азиз, аз раҳи Калон то хоная ним километр. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии Калон мебошад, ман ҳамин дарвозааш ворид мешавам. ҳавлии фурӯшии имрӯзамон иборат аз 8 сотиқ замин ва дар умум 13 дар хона мебошад. Дӯстони азиз, ҳавлии Калон аст. ҳама дарахтҳояш мевадиҳанда мебошад. ҳозир ҳамашро ба пуррагӣ мефаҳмонем. Ин бошад бинои асосӣ, бинои нав аз 3 ошона иборат аст. Дар якум ошонаш 2 ҳуҷра, дар дуюм ошонашам 2 ҳуҷраи дигар, дар сеюм ошона 3 ҳуҷраи истихоматӣ. Дар умум 7 дар хона дорад. Дӯстони азиз, ин бинои иловагӣ. Дар ин ҷо 1 ҳуҷраи истихоматӣ, 2 ҳуҷраи дигар, ҳоҷатхона ва ҳаммом ва ошхона. Дар ҳавлӣ дӯстони азиз боз 3 ҳуҷраи дигар аст. Дарошон аз дигар тараф мебошад. Дӯстони азиз, 3 ҳуҷраи дигар аст, 3 хона, ки ҳамон хонаҳоро ба иҷора споридагиан соҳиби ҳамин ҳавлӣ. Шумо метавонед ҳавлиро харидорӣ карда давом тин ҳамон хонаҳоро ба иҷора споридана, ё ин ки метавонед барои худатон истифода бараншон. Дӯстони азиз, ин вариантам ҳаст, занг занед, маслиҳат кунед. Ин дӯстони гиромӣ, ин бино дар ҳавлӣ дохил нест. Ин дигар ҳавлӣ мебошад. Сарҳади ҳавлӣ дӯстони азиз ман ҳамихел аст. Ман ҳамихел рост то охира рафтагӣ буд. ҳамхелам рафтагӣ. Ин тараф дӯстони азиз дар ҳавлӣ дохил нест. Ин дигар ҳавлӣ мебошад. Ман ҳамихел ҳамаш ҳавлии фурӯшии имрӯзамон 9 сотиқ замин. Дӯстони гиромӣ, ин биноро ба навор мегирем, ба пуррагӣ ҳама ҳуҷраҳояшро нишон медиҳем. Баъд аз он нархи ҳавлиро эълон мекунем. ва ин дӯстони азиз якум ҳуҷраи истихоматӣ. Чӣ хеле ки мебинед бо таъмири зебо таъмин аст. ин дуюм ҳуҷраи истихоматӣ мебошад. Дӯстони азиз, хонаву барқу об таъмин аст ва дар ин ҳуҷра боз ҳоҷатхонаву ҳаммом ҳаст. ин бошад дӯстони азиз меҳмонхона. ва дар ин ҷо чӣ хеле гуфтем, боз 2 ҳуҷраи дигар аст. ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом аст. дигар ҳуҷраҳоро омада аз пешӣ мебинем. мо бошад мегузарем ба дуюм ошона. ин дуюм ошона мебошад. Дар дуюм ошона чӣ хеле мебинед, як плашадкаи калон аст. сеюм, чорум ҳуҷра. ин бошад балкон аст. дӯстони азиз, марҳамат. сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. чорум ҳуҷра. дар сеюм ошона терраса ҳаст ва 3 ҳуҷраи дигар. марҳамат дӯстони азиз, як ҷои истироҳат мешавад. бино бо ғишти пухта сохта шудааст. панҷум ҳуҷраи истихоматӣ. шашум ҳуҷра ва ҳафтум ҳуҷраи истихоматӣ. 7 дар хона дар бинои асосӣ, 3 ҳуҷраи дигар дар бинои иловагӣ, боз 3 ҳуҷраи дигар аст, ки он ҳуҷраҳоро ба иҷора споридагианд. дӯстони азиз, ҳамаш дар ҳамин ҳавлӣ дохил аст. ин ҳуҷраҳоро омада аз пешӣ мебинед. нархи ҳавлӣ бошад 1 800 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ.
фавран фурӯхта мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва дар охири навор каме маълумот метиҳем оиди се хонае ки ба иҷора споридагианд. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар навор қайд кардем, ҳавлӣ иборат аз 13 дархона мебошад ва ҳамин се ҳуҷраи дигараша ба иҷора споридагианд. дӯстони азиз, ин якум хонааш мебошад. дӯстони гиромӣ, ин на танҳо ҳуҷраи истиқоматӣ дорад, балки боз ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом дорад. дӯстони азиз, ин дари якум хона буд, ин дари дуюм хона, ин хонаам ҳамчун як ошхона дорад, ҳоҷатхонаву ҳаммом дорад, ҳамаш алоҳида. ва дар ин ҷо дари сеюм хона. дӯстони азиз, ин хонаам ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ошхона дорад. яъне чӣ хеле ки дидед, се хонаяй ва ҳар се хона ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ошхонаи худро дорад. ҳар се ин хонаро ба иҷора споридагианд. барои ҳамин дӯстони азиз метавонед ҳавлиро харидорӣ карда ба ҳазур давом тиҳед иҷора споридани ҳамин хонаҳоро ё ин ки худатон истифодашон баред. ва дӯстони гиромӣ, боз имконият аст ки дар болои ҳамин хонаҳо боз хонаҳои иловагӣ бардоред. дӯстони азиз, фундамент, бетонҳо ҳамашон имконият метиҳанд ки дуюм ошонаам бардоред.